ҳамҷӯрон азиз 10 августи соли 2024 қарор дорем дар деҳаи Кафтари ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, яъне Шӯробод собиқ, дар боғи бародарамон Шералӣ, боғи нок. бародари мо Шералӣ ҳамин боғи нокро аз мо ниҳолашро харидорӣ карда оварда шинонд ва мо ҳамчун ташкилкунандаи ин боғ вазифа дорем ки то ин нокҳо бастана, нишон додана омада назорат кунем ва баъд аз ки боғ басту ба ҳосил дуромад, баъд супорида буромада равем ва гӯем ки акун он тарафаш ту медонӣ худо. Мана ин ниҳолҳое ки ҳамин сол шинонда буд, ноки дивижӣ мебошад. амалаш амали хуб мебошад, лекин сал бисёр дорозтар мондагӣ. Шералӣ ҷураи мо гуфтем бур, аз чӣ сабаб бошад камтар буридаанд, лекин боз обталабам ҳастанд. Инора ҳар ҳафта як бор об тиҳад, агар боз беҳтар нашунамо меёбанд, вана инаш хушк шудааст, чунки оби қатрагӣ мондаанд. Лекин Шералӣ ки дар шаҳр аст, бисёр вақт ба гумонам таъминкунии обаш камтар. Мана ино нашунамоша бинед чихел беҳтар. Ҳамин чихел ки ман буридагӣ будам, ҳамон буридагӣ аста. Лекин ина поинтар буридан дар кор буд. Шералӣ мо акун калон метиҳем ки одамо ғурур мекунанд ки дарахтат майда аст, баъд намебуранд. Ина бина ҳамаш боғ аст. болотар метиҳем ин дарахтое ки байнашон 5 метр мондеда, 5 метр монданд, 5 ба 5, чунки ин ави дарахт калон мешавад ва он тарафда бо дигар халашро шинондагӣ ҳастанд. Мана ин бояд ҷураҷони ман ана айнимаш мебуриди, айнҷа месавзед. Бисёр баланди бад мондед, барои ҳавай нашунамоаш сустар аст. Агар халтатар буред, нашунамоаш беҳтарин мешавад. Мана мо омадем ба ҷое ки наздик шинондагӣ ҳастед. Ин аллакай 1.8 шинондеда ё 2 метр байнашон шинондед. Нашунамои беҳтарин дорад. Мана ино сев мебошад ку? Ин сев мебошад. ин ҳамун севам аймо гирифтед, на амасия. хай кани себотон, мана ин себҳо будааст. Мана ана инҷа об додем беҳтарин. Мана об дод. Ин гелосам ҳамо гирифтагӣ бидед. Гелосам калта кардан дар кор буд. Шералӣ ҷон, нодуруст кардетон. Ина диди ай поёнаш буромадааст, чӣ қад кашидааст. Инам поёнтар буридан дар кор буд. Акун ноко бибинем, ноко кани. Ана ин нока? Не, ин себ. Ана нок. Ҳар як нав об додеда ку бечорада. хай худо хоҳад ин ноко имсол мечаспану, соли оянда баъд нашунамои хуб мекунанд. дидед нокро шинондеду, лекин набуридед. ин хатоги шумо аст. эроҳо айнҷа буридан дар кор буд. Айнҷа буридан дар кор буд. ин хатоги калони шумо аст ки хеле дароз намешинонанд нохи. Мана ин нокро бинед, нашунамоаш чӣ хуб аст, аз поён буромадагӣ. Вақте ки аз поён мебурад, нашунамоаш хуб аст. ин агар аз пайван поён бошад, агар ин аз пайван поён ба гумонам бошад, агар бо пайванд мекунем. хай мебинед. хай ба ҳар ҳол соли якум хуб аст, лекин як камбудӣ ки шумо дарози бад шинондед. ин камбуди шумо аст. дарози бад мондед. ина албатта калта мондан дар кор буд. Калта мемондед, агар ин нашунамоаш хуб мешуд. барои авай дар ин сол нашунамоаш мегираду, ҳамхе меистад. соли оянда худо хоҳад баъд ин авҷ мезанад. агар соли дига ҳам буред, ҳаминҷа бо нақсар мешавад. як буред кани, ман инҷа аллакай соли дига мумкин бандад. ман ино гулхона бурин. хай ҷура Шералӣ камбуда ислоҳ кардан дар кор, оба тез додан дар кор. ина баландии 1900 метр будад аз сатҳи баҳр. бояд ки ноки беҳтарин шумо гиред. Шералӣ ҷураҷон, соли оянда бо дар назар аст ки бошинодед. соли оянда дар назар дорем гелос. барои ки дидед чӣ хел авҷи гелос зуруд аст. мо албатта шумо дар гелос мебиёрем, гелоси лапинс мебиёрем, гелоси скина ё ки ягон чи дигараша мебиёрем, беҳтаринашро. мана ҳамҷӯрони азиз, манам хел дар Шӯробод замини беобда бо истифода аз оби қатрагӣ, мана ҳо унҷо бочка мондагӣ, дидед.
اینجا شو بو کارتوشکم کردستان نشد. молодец. آفرین. тарбуз تربوز هم هست کو؟ тарбуз дертар кардем дертар تربوز اكو تو تیرمو همه پخته گیسته این تربوز شما. шояд таз дадам من این تربوز پلاک کرده است مبینش. پلاکش حالا که کلون تر شده است. تربوزا کش. من این نکوهش. دیده از پایان چه زور میبره دیدی نه؟ شرلی؟ گفتی من تصدیق شد؟ از پایان چه اوج خشو داره نه؟ аз поён ҳар ҳафта мефаҳме ки чиш кардааст аз поён хуш ана ки мегардем дарозатона дароза бинед қувваташ нест қариб хушсагӣ поёна дидед ҷура чӣ хел авҷи хушу дорад ин дарс барои шумо мана ин дарозатона бинед ранги вай авҷ надорад ба ҳар ҳол гирифтагӣ асту лекин ана калташа мебинем ана як ваҷа бурида мондагия бинем чӣ хел авҷи хушу дорад хатогитона фаҳмидед ҷураҷон ина агар шавад соли оянда бо поёнтар монда буред авҷи дигар кунад ҳамдёрон азиз ман ҳам хел боғҳо обуд мекунем худо хоҳад мо инҷа акун гӯё ҷавобгари ин боғ ҳастем то 3 сол то меваашон нишон дода тасдиқ карда супоридан ҳар сол омадан хабар мегирем камбудиҳошона ислом мекунем гап мезанем чӣ камбудӣ дорад беқини албатта бо пору партофта тирамо побел мекунед ин алафҳои мондагитон зери замин равад пору шавад алафи нав бояд бепартоед майлаш ана об мондариро тез монед ки анам ки авҷи хушу кунад шумо об намонсодед вай тарафаш умуман хуш шудагӣ майнаш шарали ҷура ана ҳамдёрон азиз анам хел мо гурӯҳи ангур ва боғ гурӯҳи бо эътимод ва боварибахш аст манам хел ин дарахтҳоро мебиёрад бо аз пасаш мебиёяд дар ҳолати насабзидани ҳамин ин ё он дарахт мо албатта дарахтҳои нав мебиёрем шерали кадомаш ки дар баҳор ки насабзида буд мо ҷавоб гирем мебиёрем да ту наваша метиҳем чанд дона ки бошад ма ин ноки дивиҷи аввалин бора дар нои шамсин шоҳин тибқи маълумоти мо кардем дар шамсин шоҳин нок кардед ми ноки дивиҷи ҳамин намуд ноки хакун мебинем ҷураҷон чӣ хел мешавад бо ин таҷрибаам ҳаст худо хоҳад ин нокҳои шумо месабзад насабзидагиша бо маҷбур мекунем месабзонем ҳамаш дасти худо монда шерелҷон ҳамдёрон азиз дар паноҳи худо бошед бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед мана кадоми дар баландиҳо ёки дар пастиҳо ҳам мешавад вай кардани ҳаст ноки дивиҷи заказ кунед мо ба шумо аз украина гуфтем аз турсия моҳи феврал дастрас мекунем